Садам Забиров, муздани навраси Тоҷикистон бо кӯлоҳи кабуд аст ва варзишгари қазокистонӣ бо кӯлоҳи сурх. рақобати бачаҳо дар раунди аввал оғоз гардид. қомати Садам хеле баландтар аст, имконияташ барои зарбаҳои мустақим бештар аст, аммо инҷо боз ҳам касбияти хуб ва малакаи беҳ дар кор. дар вазни то 50 кило Умаров Тоҷикистон ғалабаро ба даст овард ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ рафт. Сулмин варзишгари Тоҷикистон дар байни мусабҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. бонувони мо бачаҳои ки аз он боша буданд бар ин наздик буданд ва мухлисӣ доранд. Садам Забиров чунки ки ба қомати баландаш бештар буда ки ҳамон наздик лаҳзаҳои пеш омадани рақибро хубу беҳтар ва ҷолибтар истифода кунад. рақибнишинӣ ҳам бояд накунад ин лаҳза ки зарбаҳои варзишгари Қазокистон андаке хатар ҳам доранд. раунди аввал анҷом ёфт. натиҷаи раунди аввалро дидем. Садамро мебояд ки боз ҳам ҷиддитар ба насисабтар муносибат кунад. ин ҳолат ҳам довар шумур ки варзишгари мо ба худ меояд ба худам омада буд. аммо зарбае ки дар ҳолати маъмул зада шуд, инҷо доварро ҳам бетараф накард. суръати нерӯсанҷӣ шиддати дигар мегирад. варзишгари Қазокистони сари тӯбро бояд бардорад баландтар, аммо дасти чапаш бинӣ ки чун бисёртар ҳаракатҳои намояндаи Қазокистон
دوم هم ختم شد. Chơi takkan saya. Berkau bijak takkan saya. Ôi. Ôi kapitan ơi, size kapitan ơi. Ai chắc sư. Yakpić tırmaz lan, yakpić. Yakpić tırmaz. Ne yakpić tırmaz? Gel bekle. صنعتی بلند مجدنی لازم است که از چنین فاصله ها ضربه به هدف رسد. دستان دراز دارد صدام، اما Ay vay. در این مورد خطاگی هایش باز هم به نظر می رسد. Ay, đây chị mèo đây. در راوند دوم امتیازهای زیاد را از دست داد صدام. Yakpić dar. Rồi Darren. Ôi ơi, ôi ơi. Ôi. Ai chắc sư. Ôi trời. Ai. حالت وزنی شد. Darren. اون لحظه های خیلی حساس و حل آقای طلب کاپیتان. دورها را از دست داد. راوند سوم است. وقتی کم در Ôi اختیار ôi دارد ôi صدام. chắc sư. Ê ê ê ê. Ai chắc sư. İçeride içeride. زبیرов کمتر از 30 ثانیه دیگر وقت هست. Давай kapitan, içeride de kansı. ضربه هایش به Tretí هدف شده. نمیرسند. تصادفی ضربه زدن Ar. دستم با هم خطر دارد و هم خاطر رقیب را همیشه عوض کرده نمیتواند. İşte. Ay gitti. وقت به انجام رسید. Thank you.